Салом алейкум. Имрӯз дар офиси Шаҳром Абдуалимшон медбой батли шунавс раллика мондаги буд. Инҷода як раунди раллика хати ним раунди шунавс тамошо кардам, гӯш кардам. Тамошоро гӯш кардам. Ва хостем ки як видеообращение кунем ва ба батлеро, в основном батлеро, чунки батли ҷокерро кира тамошо накардам. Далер бинӣ карда нашуд ва ҳеч гуфта наметавонам. Лек батли ёра ҳамиқаша тамошо кардам. Чӣ мегӯм? ҳозир ҳамин як шахсе ҳасте ки ҳам хеле чорабиниёро ташкил мекунад ва имконият, эҳтимолият уже баланд шудеса ки ай мардакам ай даст битем ва амирам дига ягон чиз ташкил накунам. Раллик чени батлои дигарош тайёр надаги буд. Нек дафони шунавс слишком бад тайёр метофт. Так как шунавс абсолютно тайёр надад. Мисол раллик ман медонам батл кард хати Карлеон, батл кард хати МБ. Мебини батлша мефаҳме ки адушия хели ёки медонед ки шунавс тайёрӣ намекунад из-за этого хели кард. Хати агар раллик сахти ба тайёр мекард шунавс як чиз нишон медод, раллик дам обид намешуд. Окей, иша пропустить мекунем. Неки шунавс брат чӣ ба мекунад кади? Ҳабача ӯ қадар занит буди ки ҳам текстот азиёт накарди. Вохиятан несериозна барои дар якум раунд раллик чизе бигап, то просто бо фристайли крутой ҳам бигем карда бошӣ не. Просто чӣ ответ бути охир шариф мабкини ҳам охир. Борис машам ҳарфи охир тамом шава тамом. Иб метафора буд, бо накунед як ҷур ҳарфи гуфтем. Так ҷур ҳарфи ӯ просто метафористи гавдисам ки ҳамин чиз чӣ лозим буд. Вақте ки дар бораи кӯча гап мезанӣ, мара айтани ҳеч ка қар кард нест. Матра просто ҳамчу отаи рэп худа претензия дорам ки отаи рэп. Хелхи ҳамин кора карди, чӣ ба тайёрӣ надидӣ? Ава чам мардагу қадар сум расход кард, гирифт буртон. Ёки намедонам барои чӣ хел кард, ёки ту хиёл мекунӣ ки дастои нестаи ралли ки ту тайёр надидӣ, ба фристайл гуфтӣ мезаниш. Намефаҳмам барои чӣ хелӣ кардисти. Дек фикр мекунам дига ягон кас батл намемонад ва ҳамин қадар даромад дегам буд, ай ҳамира мемонӣ. Ин монанди дар карьераи худат крест мондана. Тра мардаки кӯча мешиносанд, тра бачаи слова мешиносанд. А бачаи слова ки гуфт батл мекунем, тайёрӣ мебинем. Всё батл мекунем, тайёрӣ мебинем. Ӯ слова хеле боша ки каждый раз ҳар хел мешавад. В основном ҳам бахарам кайфш мепара. Конкретно кайфш мепара дига. ҳамин қавқа бо план дора ки репа дастгирӣ кунад ва ҳар хел чорабиниё ташкил кунад. ва ҳамин чиз мумкин ки полоси ҳам мардака маҷбур кунад ки ишто ба ҳеҷ гуна накунад. Баха брат, медонам ягон гапи мо ягон хел пулои расход кардагита ҷуброн намекунам, вале ҳамон чизоеро ки МБ дигар бачаҳо маслиҳат додистанд, лонграм нав ҳамин гапа гуфт. ҳамон чизоро биё ҳамхелӣ кун, 30% ё 50% пешакӣ бите. угӯ бинам тайёрӣ дагӣ давомша метавонам. Не ки давомша чӣ хеле метӣ. ягон одами холис да сума метаҳем ва ӯ одами холис вақте чӣ шид мебурад сума метаҳам. Дар ҳамон батл ки буд шид мебурад сума метаҳам. Бина ки хеле буд претензияоша мега ва пешакӣ дар ҳамон шартномае ки дар кадом ҳолат 100% сума мегирӣ,
ҳамра ки риоя кардаги боша аз рӯи ҳамун шартнома сума 100% мегира. Бахтовише намешава. Это слишком. Ҳамин батлер сол дар бисёр бачаку ҳам хел мекарданд. Барои чӣ ман ҳеч гуфта наметонистам, барои ки ман вора сум намедодам. У сум после оплата буд. Яъне аввал кора иҷро мекардам, ба сум мегуфтам. Ай хеле батлои якта да ман хеле шата хӯрдагиам да батли райдери Йоген буд. Йоген тайёр набуд. Ман ҳамун батла мегуфтам, ман зарар дагим ки не мардак ҳамун билет харидан бурданаш худаш хеле барои ҳамун баха фикр мекунам ак видео кунам ёки ҳамин системата я бин ҳамун шартномаша ина ман тайёр мекунам. ҳамун текстора полностью айрӯи қонунӣ ҳамаша тайёр мекунам. дигар чӣ чизе организоват кардани ҳамун шартномаро истода ба ман намехоҳам ки ҳамин хотя ин қаате ки репи тоҷикӣ да шумихае ки ҳаст ҳамёра ту бикишӣ, барои ки бози ҳамаш дастихта. илтимос барои определённый реперо дил дар вес реп намонавуд ё репа накуниш. илтимос